ин коргоҳ ба тозагӣ истеҳсоли гипохлориди натриро дар мамлакат ба роҳ монд. Аз он ки бо хуруҷи бемории коронавирус дар ҷаҳон талабот ба ин маълули химиявӣ хеле зиёд шуд, дигар имконияти воридоти он ба мамлакати мо низ аз даст рафту кишварҳои истеҳсолкунанда аз фурӯши он ба хотири қонеъсозии талаботи худашон ҷилавгирӣ карданд. Бояд гуфт ки гипохлориди натри барои аз вирусҳо безараргардонӣ қабатҳои болоии ашёҳои гуногун, таҷҳизоти технологии хӯрокӣ, зарфҳо, лӯлаҳо, чархи нақлиёт, хатҳои резиши меваву бандубасти онҳо хулас васеъ истифода баранда буда, аз ҳар вақта дида имрӯз дар тамоми кишварҳо талабот ба он хеле зиёд аст. Мамлакати мо ҳам дар ин росто истисно несту новобаста аз он ки ягон ҳолати коронавирус дар Тоҷикистон то ба имрӯз ба қайд гирифта нашудааст, аммо барои гузарондани корҳои пешгириву профилактикӣ ин моеъ хеле зарур аст. миқдори хеле зиёди ин маҳлул тайёр карда шудааст ва барои безараркунии он чизое ки дар он имконияти будани ин вирус зиёд аст, аз ҷумла дар болои фарш, дар болои столҳои хӯрокхӯрӣ, дастқапакҳои дар тиреза ва дигар ҷо дар корхонаҳо, дар мизи компютерӣ, ҳаминҳоро бо ин маҳлул метавонем мо безараргардонида пешгирӣ кунем. хушбахтона имрӯз дар Тоҷикистон чунин вирус вуҷуд надорад, лекин он корҳое ки имрӯз олимо карда истодаанд асосан барои пешгирии беморӣ мебошад. олимони тоҷик мегӯянд ки дар як рӯз имконияти истеҳсоли 50 литр гипохлориди натриро доранд, аммо аз он ки талабот зиёд аст, ин нишондодро афзоиш хоҳанд дод, зеро ин моеъ на танҳо барои корҳои пешгирӣ аз коронавирус истифода мешавад, балки дар маҷмӯъ дар соҳаи тиб зиёд коромад аст. ворисони сино бошанд тавсия медиҳанд ки истифодаи зиёди гипохлориди натри барои шустани хонаву дар, тарабхонаву ошхонаҳо ва муассисаву идораҳо аз манфиат холӣ набуда, яке аз ҷузъиёти муҳими корҳои профилактикӣ барои роҳ надодани коронавирус дар мамлакат мебошад. имрӯз ин зарурият пайдо шудааст ки мо бояд тамоми ҷои ҷамъиятӣ аз муассисаҳои хӯрока саркарда то муассисаҳои тиббӣ ва дигар ҳавзҳои шиноварӣ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятие ки одамон дар он ҷо сару кор доранд, мо бояд бо ин маҳлул коркар карда шавад, яъне ки безарар гардонда шавад. То имрӯз ин маҳлулро аз Федератсияи Россия меоварданд ва барои муассисаҳои тиббӣ. имрӯз шумо ки медонед барои обтозакунӣ истифода бурда мешавад ва дар муассисаи наве ки дар шаҳри Душанбе сохта шуд, аллакай ин технология ба роҳ монда шудааст ва технология аз намаки ошие ки дар Тоҷикистон ҳосил карда мешавад, аз ҳамон гирифта мешавад ва ин фарқияти технология мо дар он аст ки мо аз намаки тоза мегирем фақат барои бисёртар муассисаҳои тиббӣ ин равона карда шудааст. олдонҳо мегӯянд ки таркиби маҳсулоти ниҳоӣ тавлид гардида мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ буда ҳамагӣ дар давоми 10 рӯз истеҳсоли маҳсулоти воридот ивазкунанда ва рақобатпазир ба роҳ монда шуд. ин тасмим аз ҷониби олимони Академияи илмҳову Академияи тибби ҷумҳурии амалӣ гашт ва ба гуфти худи мутахассисон онҳо марҳила ба марҳила истеҳсоли гипохлориди натриро афзоиш хоҳанд дод.